این همین فابریک شما چی دارد اینقدر میگویی؟ چون کسمتیکا. السلام علیکم. این فابریک ما، این کاسترولکаҳои фабрики мо. вай вай духтаро, ман гап надорам. Инаш 2.5 литра, инаш бошад 5 литра, дорад сковородка ва 1.5 литра кастролкаҳое ки бо ҳар нарх, бо ҳар вазн ва бо ҳар намуд шакл ба мо пешниҳод мекунад компания. ин намуд качества, бо ин намуд шишаву бо ин намуд металле ки хӯрокро намечаспонад. главни чиркин намешавад. бовар мекунед духтаро, бо як бор шакидан тоза мешавад. дар ягон ҷои бозору мағозаҳо шумо намемеоед. ман ба шумо гарантия метиҳам духтаро. кастролкаҳои компания фабрик гарантия дорад. марҳамат, занг занед. доставка ба тамоми ҷо дорем духтаракои хушро. бо чунин кастролкаҳо хӯрок пухтан ин худ як ҳаловат дорад духтаро. бовар намекунед. бениҳоят качестваш дар дараҷаи олӣ. ман дигар сухан надорам ва бозор ҳам намеравам. ба ман чӣ дар кор он бозоре ки бо нархи қимат маҳсулоти некачественӣ медиҳад. ман аз фабрики худам мегирам. ҳам балаш ба ман ойлик шуда мегузарад ва ҳам падаркаҳо мегирам. занг занед, ба шумо ҳам мефаҳмонам. регистратсия бепул.